ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 17 октябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 159 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағ ҳам ҳамин гуна мебошад. дар имрӯза навормон 13 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 75 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. дута хонаи фурӯшӣ аз Федератсияи Россия, якхонага, духонага ва ҳавлиҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуб аз даст натиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз навораҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. бисёре бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи якминутаи кӯтоҳ оиди пересечения границы, яъне гузаштани сарҳад. ина 8 число бачако граница рафтем. ина рӯз 10 шукри худо, ина ҳама каса расидем. ина бародаро документ надоштен, чӣ хел рафтен омадем? тага худ документ надошти, чӣ хел рафти омадӣ? ягон ҷода ягон кад ман кард, ягон худ чӣ бародар, ту ҳам документ надо. زنگ بزنه و دل پرمر احکی نبودم اینم خیلی باید که دل در کانو وانده که 100% میرمی اینم خیلی عدیل پول اینم خیلی رنگ سمالیات رفته اومده. اینا برادرو همه نرمال. бародарои гиромӣ, ба ҳазур метавонед ба ҳамаи одам муроҷиат кунед. сеҳат саломат бурда мерасонанд. иншоаллоҳ кортона беҳтарин буд мекунанд. дӯстони азиз, марҳамат, аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. якхонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ метавонем ба духонагам табдил диҳед. масоҳаташ ҳам хеле имкониятро дорад. дар 16 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 18 ошона иборат мебошад. хона бе таъмир, яъне коробка мебошад. дӯстони азиз, ҷойгир аст дар назди молодёжный театр, яъне театри ҷавонон. кадоме надонад ин кадом минтақа мебошад? театри ҷавонон байни цирк ва бозори Султони Кабир аст. дӯстони азиз, байни ҳамин дута чизда молодёжный театр аст. бениҳоят як минтақаи хуб мебошад, минтақаи обод, бо транспортам ягон хел мушкилӣ нест. нархаш бошад 265 000 сомонӣ. ва чӣ хеле ки мебинед, сохтмони бино рафтест, соҳибаш мегӯяд ки нархи хона иваз мешавад дар ҳолате ки сохтмон, яъне чӣ қадаре ки сохтмон пеш рафтан мегирад, дома хубтар сохтан мегиранд, ҳамон қадар нархи хона қиматтар шудан мегирад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, боли больница, дараи Алобак, айрайон, пиёда 8 млн раҳай, 3 дар хона, 5 сотиқ замин, коридор, ҳамом дар дарунуш, документош сад, свет об, ниҳолош майдаҳанд, мева додистанд, сетка ва кружка кашидагиай, ҷош ҷои тенҷай, мегӯяд соҳибуш. мара дастрочна пул дар корай, барои ҳамин мефурӯшум. нархаш 75 000 сомонӣ, боз савдо мешавад камтар. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, раҳи гравзавод мебошад. доми нав аз 6 ошона иборат. хона дар 6 ошона ҷойгир аст. 63 метри квадратӣ мебошад. духонага. дом сари роҳда срочна фурӯш мебошад бо нархи 290 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дар таги нархаш навистагиай. марҳамат, дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ба канали мо обуна шавед, яъне подписатсия кунед ва зарбулачае ки дар назди кнопкаи подписатсия ҳаст, ҳамора дар реҷаи все пахш кунед ва агар имконият шавад, ёру рафиқотона ба каналмон даъват кунед. раҳмати калом. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, шайнаки Муллогадо. 4 дар хона мебошад. як коридор, як веранди калон дорад. кухниш дар даруна бо берунда времянкаҳош рехтагӣ тайёр. берунда танорхона дорад. 5.5 сотиқ замин мебошад. 23 метр навес дорад. боғ аст. дӯстони азиз, 48 000 доллар мебошад нархи хона ва алишам мешавад бо 3 ё ин ки 4 хонага.
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. кадоме ки надонад деҳаи шайнаки мулогаду дар куҷояй раҳош через балх мебошад дӯстони азиз, яъне раҳи душанбе ҳисор, ҳамон байни ҳамон раҳи душанбе ҳисор да деҳаи шайнаки мулогадоя дӯстони азиз через балхай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Неъмат Қарабоев 54/1. бинои Султони Кабир мебошад дӯстони азиз. падези якум, бинои 6 ошонага, хона дар 6 ошона ҷойгир аст. 2 хонага мебошад бо масоҳати 58 метри квадратӣ. балкон дорад, балконош 6 ва 20 мебошад. як хонаш 6 метрае, дигариш 420 метра дӯстони азиз. нархи хона бошад $40,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ муроҷиат кунед ва хона иваз ҳам мешавад ба ягон хонаи ҳавлӣ агар бошад алишам мешавад. боз хотиррасон мекунем ки хона бо чизу чораш фурӯхта мешавад ва нархаш муомила дорад. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Московская область, город Кашира. домои 2 этажа мебошад. доми кирпични дар якум ошонаш ҷойгир аст. 2 хонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ. оби гарм, хунук, отопление, городской дорад. дар назди хона мактаб, садик, магазин ҳамаш ҳаст. хона навримон кардагия. нархи хона бошад $363,000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран ва хона бо хонае ки дар шаҳри Душанбе ҳаст иваз ҳам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ватсап имо доранд дӯстони азиз. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Калужская область, Жуковский район, деревняи Чубарова мебошад дӯстони азиз. 10 сотих замин аст. статус земли ИЖС 155 метри квадратӣ мебошад хона дӯстони азиз. 70 километр АМКАД по Калужскому или Варшавскому шоссе дар сарҳади Москва ва Калужской области қарор аст. дар деревняи Жилой бинои як ошонага мебошад бо мансард монолитни. аз рӯи нақша яъне планировкаш агар гирем, дар якум ошона прихожая, як ошхонаи калон, меҳмонхона, ҳуҷраи хуб яъне спальни, санузел яъне ҳоҷатхонаву ҳамом, хозяйственная комната мешавад. дар мансарда як яъне мансард худаш свободная планировка мебошад. чӣ хеле худтон намаххоле ҳам хел мекунед. 10 сотих замин под ИЖС дар наздикиш остановкаи транспорт аст дӯстони азиз. нархаш бошад 3,5 миллион рубли русӣ, сомонӣ доллар дар рубл аст дӯстони азиз. алишам мешавад бо 2 ё ин ки 3 хонага фақат дар шаҳри Душанбе бошад. дар мисол территория Саховат, Цирк, Харабуло, Гипразем, хулас берун аз шаҳр набошад ё ки поёни корвон ҳам набошад, мегӯяд соҳибуш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия имо ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ муроҷиат кунед. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошона иборат мебошад. бинои открытая лестница дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Моҳинав, ҳамин назди Правсоюза ҷойгир аст дӯстони азиз. агар гирем байни Правсоюзу Якачинор мебошад. қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. падвал ҳам дорад. нархаш $255,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ муроҷиат кунед. нархи хона боз муомилаам дорад барои харидорҳои аниқ. бо барқ ва обам таъмин аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар 65 микрорайон, пеши Зебушка ва Сиёмамол, наздикии бозори Саховат. қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳоҷатхонаву ҳамом теплый пол доранд. боз ҳоҷатхонаву ҳамом берунда ҳаст. 4 дар хона, 2 сотих замин,
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран рақамҳои расмияшон фақат WhatsApp шикор мекунанд. дӯстони азиз, патснос нест, документош нам қоидави кардагиянд, отопление дорад, яъне котел, протерм, светхатия айрасия нав часпондагиянд ва ҳамин сол насиб отопление давлатӣ мешавад, нав конденсиян мегӯяд Сӯйбуш. свет об ҳамавақта ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Сомон 2, хонаи рақами 142. дута камера аст дӯстони азиз. нархаш бошад $65567, яъне $670,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран 115 метри квадратӣ мебошад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 2 сотиқ замин, 7 дар хона дар пушти 7 ахтар ҷойгир аст, назди бозори Корвон. дӯстони азиз, кухни бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. кухни гарнитур дута дорад, дута спальни гарнитур дорад, детский спальни дорад, қолинҳои хай-тек, пардаҳои замонавӣ, жалюзи, сета дег, қати якта дегдон, якта кат, сета телевизор, 220 канал доранд дӯстони азиз, 4 термикс, 4 кондитсионер, якта стул дар гастивой. хулас ҳамаи ҳамин чизҳо қати, яъне бо тамоми чизу чораш, бо таъмири хуб фурӯхта мешавад бо нархи $850,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст дӯстони азиз. марҳамат, пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, ҳар сеи ҳамин хоная, яъне 8, 9 ва 10 хоная сиёмкаи алоҳидаш дар каналмон ҳаст. ман ссилкаша дар комментарияи ҳамин видео мемонам. марҳамат, кадомеда ки мақбулай даромада тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ду хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар якумои шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад дӯстони азиз, савсеми удобсами мегӯяд Сӯйбуш. кладовкаи калон дорад, ҷо барои гараж ҳам дорад. кладовка дар назди гараж ҳаст. ҷойгир аст дар назди стари автовокзал, яъне автовокзали кӯҳна. нархаш бошад $240,000 сомонӣ. савдо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар. 575 сотиқ замин мебошад. бинои дуошонага, 3 меҳмонхонаи 7/4 дорад, 4 ҳуҷраи хоб, яъне спальни дорад, якта аловхона, ошхона, санузел ва агароди 10/12 дорад. ремонташ хуб мебошад. тамошобинони гиромӣ, нархаш $850,000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, яъне Курғонтеппа. як хонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ метавонед ба 2 хонага табдил тиҳед, мегӯяд Сӯйбуш. дар сеюмои шонаи бинои навастройка. хона бе таъмир мебошад. коробка ҷойгир аст дар маркази шаҳри Бохтар, назди бозори Фаровон. худи бино аз 10 ошона иборат мебошад. бинои навастройкаи навай. лифт ҳаст. лифт чипқатия дӯстони азиз. нархаш бошад $235,000 сомонӣ. савдо мешавад. ва боз як чизро хотиррасо мекунем ки хона техпаспорт дорад. алиш намешавад, мошин ҳам пешниҳод накунед, фақат пули нақдкатӣ фурӯхта мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. кадоме ки то ҳамин момента видеоро тамошо кард, дар комментария аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем рақами 13 монен бениҳоят хурсанд мешавем дӯстони азиз. ва албатта ки лайка фаромӯш накунед, дар каналмон обуна шавед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.